Я бача омад. Ина гови гусаладор 9000 гуфтаеста. Бозор чанд кард? 7.5. Бозор 7.5 кардааст. Сеюм гусалаш буда. Гова нормальный гова. Гусалаш. Гусалаш мода нар? Гусалаш мода буда. Бародарон, гови гусаладор. Ака чанд гуфтааст? 8. 8. 8000 гуфтааст. Бозор чанд кард? Бозор 6.5 кардааст. Сеюм гусалаш буда. Ина як гусалаш. Уноҷин ча буда? Уноҷин. Гусалаш. Шерш набуда и гова. Шмес, шмес. Қисир буда. 55 гуфтаеста. Бо муомила дора. Пешам бинен. Ина гови калон. Гусалаш набуда. Nechi qilyapti buni? Ира 7000 гуфтааст. Бозор 6 кардааст, надодааст. Қафош бинем. Гови гаролти буда. Сездаҳ савдо шуда. Ина буқаи калон 13000 ҳардуша 26000 гуфтаеста. Бозор nechi qilyapti aka? Бозор ҳеҷ накардааст. 13000 26000 гуфтаеста. Ина буқаи калон инами ҳардуш 17000 да савдо шудага. 17000 да савдо шудага бародара. Ҳарчанд буқаи калон. Буқаи калон. Е бача. 4 сола калон. Чанд гуфтаестем братан? Чанд? 12 гуфтум, бо омад бо 11 кардам. 11 гуфтаестем. 12. Нарх кардагия ҳозир 11 гуфтаеста. Мунавшам аймо ҳайна майда. 6 муомилаш ҳаст. ҳазор кардааст. Бозор иниша 9000 кардааст. Мега бозор. Бозор 9000 кардааст. Ин ҳардуша. Иниша 10.5 кардааст бозор, иниша 7.5 кардааст бозор. Не, ғнавҷинчаи майда. Нархini qancha dedingiz aka? 2500 guftaysizlar. Bozor chand qildi? Bozor nechi qildi aka? 31 nima kardim. Hardisha? Hardisha 31 kardааст бозор. Ай нами акам. Ай ма акам. Не, ғнавҷинчаи беҳад хуб аст. 31 кардагӣ бозор. Ина сета ғнавҷинча бо нарх қанча? 2300 буда. Бозор nechi qilgan? Бозор 18 карда. 1800 кардааст бозор. Инача бачаҳои майда 3000 гуфтаеста, бозор 2400 кардааст. Бачаҳо ина бақаи майда 2000 гуфтаеста, бозор ду кадага надода. Эра бақаи майдара 26 кадаеста. Бозор чанд кард бозор? Бозор 26 гуфтаеста. Ина бақаи калонтар 4.5 гуфтаеста. Бозор чанд кард бозор? Ҳоли нав омадаи бозорда. Ҳардуша 4000 гуфтаеста. Бо муомилаш дорад. Chiroyli ekan. Qancha deyapsiz? 6000 гуфтаеста. Бозор 5200 гуфта кадай надода. 5200 карда. Ина 9 та қучқор, қучқорҳои калон. 2800 гуфтаеста, бозор 2200 кардааст. Надодааст. Қучқорҳои калон. Қучқорҳои назандаки. Қучқорҳои нами акамда. Ина қучқорҳои калон 5000 гуфтаеста. Бозор оптови 4800 кардааст. Надодааст. Беҳад мекун қучқорҳои калон. Қучқорҳои нами акам. Bu yerda nechta aka? Nechta bu yerda? 32 ta qushqor buda. 32 dona qushqorой калон ки беҳад. Ира чанд гуфтааст? Ира 10 та утуси вака. 10 ҳазор? Бозор чанд кард? Бозор ҳами 6 та кард шака. Бозор 6 та кард. Ин нар буда. Тамоша кунед. Телефон номера гап 3 та 0 3 та 0 40 40 92 60 92 60 60.